салом алейкум дӯстони азиз, давом медиҳем қисми дуюми проекти инфодемия ва пандемияро. чӣ хеле ки шумо медонед, ман 2 рӯз пас 3 рӯз пас кӯшиш мекунам ки барои шумо маълумотҳои дуруст ва заруриро оиди вируси нав, яъне covid-19 коронавирус ҷамъ карда ба шумо навор карда пешниҳод кунам ва инчунин кӯшиш мекунам ки ба он саволҳое ки оиди ҳамин мавзӯъ ба ман меоянд дар комментарияҳо ва дар инстаграми ман ба онҳо низ ҷавоб гардонам. пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунам, аз шумо узр мепурсам барои сифати пасти навор, ба хотире ки ман аз сар то бегоҳ дар беморхона ҳастам ва имконияти босифат намудани яъне ки наворҳоро надорам ва фикр мекунам айни замон сифат муҳим нест. Муҳим он аст ки ман тавонам ба саволҳои шумо сари вақт ва дуруст ҷавоб гардонам оиди ҳамин мавзӯъ, яъне covid-19. хуб, ман мехоҳам ин наворе ки имрӯз ман тасмим гирифтам тайёр кунам ба ду қисм ҷудо кунам. Дар якум қисм яъне ман кӯшиш мекунам ки ба шумо аломатҳои якуми яъне covid-19 коронавирусро ба шумо фаҳмонам, чунки бисёриҳо дар комментариҳо ба ман ин саволро додам. Ман аллакай як навор кардагӣ ҳастам дар ин бора, вале дар он ҷо ман кӯтоҳтар фаҳмонда будам ва дар ин ҷо ман мехоҳам ки пурратар бо шумо дар бораи он суҳбат кунам ки мо чӣ хел метавонем фаҳмем ки дар мо ҳамин вирус яъне covid-19 ҳаст ё ки нест. ва инчунин қисми дуюми навор оиди саволҳои шумо мешавад, оиди ҳамин коронавирус. Дар комментариҳо бениҳоят зиёд саволҳо омодагӣ ҳастанд ва саволҳо бениҳоят муҳим ва ҷолиб ҳастанд ва мехоҳам ба онҳо низ ҷавоб гардонам. Инчунин ба он шахсоне ки бемории худро дар комментария менависанд, аз шумо хоҳиш мекунам ки илтимос дар комментария бемории худро нанависед, ин кори хуб нест. ва агар ки шумо ягон консултатсия мехоҳед, яъне ки шумо ба ягон савол ҷавоб гирифтан мехоҳед, метавонед ба инстаграми ман дароед ва камтар босабр бошед ва ман имконият ёфта ба саволи шумо ҷавоб ҳатман мегардонам. мутаассифона бениҳоят зиёд саволҳо меоянд, ҳар рӯз 500-700 дона савол меояд ва ман танҳо шабона пас аз кор метавонам ки ба онҳо ҷавоб гардонам. бояд як чиз дигарро мехоҳам ба шумо расонам ки ман як навори хуб оиди простатит карда тайёр карда истодам ва мехоҳам рӯзҳои наздик барои шумо пешниҳод кунам. ин бениҳоят муҳим аст, чунки дар комментариҳо саволҳо бениҳоят зиёд омодагӣ ҳастанд ва оиди яъне простатит агар ягон саволҳо бошад, метавонед дар комментария нависед. ҳатман ман онҳоро мехонам ва кӯшиш мекунам ки он дар навори оянда, яъне ки оиди простатит вақте мавзӯъ мекунам, ҳатман ба онҳо ҷавоб гардонам. чӣ хеле ки гуфтам, ман ин наворро ба ду қисм тақсим мекунам. дар қисми аввали навор ман мехоҳам аломатҳои коронавирус, яъне covid-19-ро ба шумо фаҳмонам ва ба шумо фаҳмонам ки шумо чӣ хел метавонед фаҳмед ки ба ин беморӣ гирифтор ҳастед ё ин ки не. бениҳоят саволҳо дар ҳамин мавзӯъ бениҳоят зиёд омодагӣ аст. хуб, бояд гуфт ки шахсе ки сиҳат аст ва бо шахси бемори covid-19 яъне коронавирус вақте алоқа мекунад, контакт мекунад, аломатҳои аввалини ҳамин беморӣ дар рӯзҳои гӯем ки аз рӯзи дуюм то рӯзи 14 муайян мешавад, яъне дар ҳамин интервал. ва бояд ба шумо бениҳоят як чизи бениҳоят муҳимро ман мехоҳам фаҳмонам ки шумо гӯем ки самостоятелен худатон наметавонед ки фаҳмед ки ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастед ё ин ки не. шумо танҳо метавонед тахмин кунед. ягона ҷое ки дар он ҷо гӯем ки ҳамин бемориро муайян мекунад, ин беморхона аст. баъди спордани ташхисҳо ва дар хона чӣ хеле ки медонед, ин гуна гӯем ки имконият нест. барои ҳамин шумо метавонед тахмин кунед ки ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастед ё ин ки не. хуб, ман мехоҳам ба шумо аломатҳои ҳамин бемориро ки бениҳоят зиёд дар бисёр бемориҳо дида мешавад ба шумо фаҳмонем. вале як чизи бениҳоят муҳимро бояд шумо донед ки ҳамин covid-19 яъне коронавирус ба мисли зуком, грипп аломатҳояш ба мисли ҳамон аст ё ки ба мисли дигар вирусҳои роҳи нафас ки моро гӯем ки ҳар сезон бемор мекунад. акнун дӯстони азиз, биёед ман ба шумо мефаҳмонам ки шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд метавонанд кадом чизҳоро дар худ эҳсос кунанд, кадом аломатҳое ҳастанд ки шумо метавонед ки гӯем ки тахмин кунед ки ба ин беморӣ гирифтор ҳастед. якум, бениҳоят зиёд шахсоне ки ба ҳамин вирус covid-19 гирифтор ҳастанд аз баландшавии ҳарорати бадан шикоят мекунанд, яъне шахс тасб мекунад. дуюм, дар бисёр ҳолатҳо сулфа дида мешавад ва бояд гуфт ки сулфаи қоқ, вале баъзе ҳолатҳо дар баъзе ҳолатҳо метавонад яъне ки балғам низ дида шавад. сеюм, ин зуд мондашавӣ яъне беқувватӣ, вақте шахс эҳсос мекунад, ҳис мекунад ки он қуввае ки пеш дошт дар ӯ дида намешавад, яъне каме кор мекунад ва ҳис мекунад ки дигар қувват надорад ва ин ҳам метавонад яке аз аломатҳои гӯем ки covid-19 бошад. хуб, дигар аломатҳое ҳастанд ки дар камтари шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд дида мешаванд. ин ба мисли дарди гулӯ камтар дида мешавад, вале ҳаст ба ҳар ҳол. ин дарди сар, дард дар мушакҳо, дар устухонҳо. хуб, ва яке аз аломатҳои муҳими дигар ин гум шудани эҳсоси бӯй ва мазза. шахс
хуб бӯйро намефаҳмад ва мазаро низ намефаҳмад. хуб дӯстони азиз, як чизи бениҳоят муҳимро мехоҳам ба шумо фаҳмонам, ки вақте шумо ҳамин аломатҳоро дар худ эҳсос мекунед ва фикр мекунед ки шумо ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастед, шумо бояд паника накунед ва ба ёрии таъҷилӣ низ бефоида занг назанед, ба хотире ки агар шуморо ҳатто гирифта баранд ба беморхона, дар он ҷо ба шумо ягон дору зидди коронавирус гӯем ки намедиҳанд, ба хотире ки ягон дору айни замон зидди коронавирус нест, гӯем ки махсус коронавирусро кушад, нобуд кунад, нест ин хел дору. Ба ҳамон хотир ки бисёриҳо ин бемориро сабук мегузаронанд, духтурон ҳамун ёрии таъҷилӣ низ ҳатто ба шумо гӯем ки маслиҳат медиҳад ки дар хона баистед ва аз хона набароед, худро изолятсия кунед, яъне самоизолятсия кунед ва ягон дору нахӯред. Агар ки тасб кардед, тасбатон бениҳоят баланд шуд ва худро бениҳоят нохуб ҳис кардед, яъне мадор надоред, аз ҷо хеста наметавонед, дар ин ҳолат танҳо метавонед парацетамол хӯред. Ва ягона чизе ки дар гӯем ки табобати COVID-19 коронавирус бениҳоят муҳим аст, ин албатта зиёд об хӯрдан аст. об набояд хунук, набояд гарм бошад. ҳарорати об мисли ҳарорати гӯем ки хона бошад. шумо бояд бениҳоят зиёд об нӯшед. Ин бениҳоят муҳим аст. Ва инчунин шумо бояд бо дигарон, яъне контакт алоқа накунед ва ягон шахс агар ба мағоза равад, аз он кас илтимос кунед ки ба шумо низ ягон чиз биёрад, ё ин ки ягон шахсони наздик агар дошта бошед, метавонед ба он кас пул диҳед ва он кас барои шумо гӯем ки аз мағоза ягон чизи хӯрокӣ харида биёрад. ин бениҳоят муҳим аст. вақте ки шумо ба берун мебарояд, мисли оне ки як бародари тоҷик ҳамин корро кардааст, мутаассифона вақте ки дар ӯ фаҳмиданд ки бемории COVID-19 коронавирус будааст дар Москва, он кас чӣ хеле гуфтам бисёриҳо бемориро сабук мегузаронанд, ба ҳамин хотир ба берун баромадааст ва гӯем ки ба кор кардан дар таксӣ машғул шудааст ва баъди чанде коркунони гӯем ки политсия он касро дастгир карданд ва ба фикрам он касро маҷбурӣ бурда дар беморхона маҳкам карданд. ба ҳамин хотир бародарони азиз, дар бисёри шумо ин беморӣ хатар надорад, вале шумо бояд як чизи бениҳоят муҳимро донед ки бисёриҳо ҳамин бемориро мутаассифона паҳн мекунанд. ҳамин аст сабаби гӯем ки зудпаҳншавии шахсон намедонанд ки ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастанд ва ҳатто агар донанд, аз сабабе ки беморӣ сабук гузашта истодааст, он кас ба берун мебарояд, ба мағоза меравад ва чандин нафари дигарро бемор мекунад. Ба он чандин нафари дигар рафта дар хона шахсони пиронсолро бемор мекунанд ки онҳо вазнин мегузаронанд ва ҳатто бисёри онҳо гӯем ки мефафтанд. акнун дӯстони азиз, ман ба шумо мефаҳмонам ки дар кадом ҳолат шумо бояд ба ёрии таъҷилӣ занг занед ва хавотир шавед. Ин агар шахс гӯем ки ҳарорати баданаш бениҳоят баланди бад мешавад, гӯем ки аз 39 баланд мешавад ва худро бениҳоят вазнин ҳис мекунад, дар ин ҳолат шумо метавонед ба ёрии таъҷилӣ занг занед. Инчунин агар шахс зуд гӯем ки нафас кашад, яъне ки дар гӯем ки ҳолати оддӣ муқаррарӣ гӯем, шахс аз 16 то 20 маротиба нафас мегирад дар як дақиқа. вақте шахс аз 20 маротиба зиёд, яъне 22 маротиба, 24 маротиба агар ки нафас мегирад, дар ин ҳолат метавонад ба ёрии таъҷилӣ занг занад. Ин бениҳоят муҳим аст ва ӯро гирифта ба беморхона мебаранд. ва як аломати бениҳоят муҳими дигар ин нафасгир шудан баъди каме кор кардан мебошад. дар ин ҳолат шумо низ метавонед ки ба ёрии таъҷилӣ занг занед. Ин бениҳоят муҳим аст, вале ба шарте ки аломатҳое ки дар боло гуфтам ақаллан ягонтаи онҳо дар шумо дида шавад. ман умед мебандам ки ба саволҳои шумо оиди аломатҳои ҳамин вирус ва чӣ хел фаҳмем ки ба ҳамин вирус гирифтор ҳастем ё ин ки не ҷавоб гардонидам, вале агар саволҳо бошад метавонед дар комментария нависед. ва инчунин як чизи бениҳоят муҳимро боз як бори дигар такрор мекунам ки агар шумо худро сабук ҳис кунед ва аломатҳои дар боло гуфтагӣ дар шумо дида шаванд, агар шумо худро сабук ҳис кунед ба ёрии таъҷилӣ занг назанед ва беморхона ҳам наравед, ба хотире ки агар шумо зукоми оддӣ бошед ё ин ки дигар вируси гӯем ки роҳи нафас бошед, метавонед ба беморхона равед, баръакс ба ҳамин беморӣ гирифтор шавед, омада ва гӯем ки шахсоне ки бо шумо ҳастанд онҳоро низ гӯем ки бемор кунед. ба беморхона танҳо он шахсоне бояд муроҷиат кунанд ки ҳолаташон вазнин аст ва вақте ба беморхона мераванд, ба онҳо оксиген, яъне ҳаво медиҳанд ва дар ҳолати вақте шахс ҳолаташ бениҳоят вазнин аст, ҳатто он касро метавонанд дар аппарати сунъии ҳаводиҳӣ ИВЛ мегӯянд, дар он монанд. хуб дӯстони азиз, акнун мегзарем ба қисми дуюми навор. чӣ хеле ки ман фаҳмондам, ба саволҳои шумо ман дар қисми дуюм ҷавоб мегардонам. бениҳоят зиёд савол оиди перекиси водород омадааст ва мепурсанд ки 3 қатра хӯрдани он мумкин аст ё ин ки не. як чизи бениҳоят муҳимро бояд донед ки ман медонам ки ин савол аз куҷо омадагӣ ва сабабаш дар он аст ки солҳои 90
як гӯем ки духтури рус бо номи Неомувакин бениҳоят зиёд тарғиб мекард ҳамин методи гӯем ки табобат ва пешгирӣ аз бемориро, яъне хӯрдани пери кисловодорода. барои онҳое ки намедонанд пери кисловодорода чи аст, ин як антисептик аст ки мо барои бисёр беморон ҳамчун наружный гӯем барои беруна истифода мекунем. ва он кас гӯем ки 30 сол пеш ҳамин чизро тарғиб мекард ба мардум мефаҳмонд ки ҳамин чизро истеъмол кунед. вале дар ин 30 сол бародарони азиз тиб бениҳоят хуб тараққӣ кард ва исбот шуд ки хӯрдани пери кисловодорода ба шумо ягон фоида намеорад. вале 3 қатра хӯрдани он албатта ба шумо ягон зарарам намерасонад, ягон рол гӯем ки бозиам намекунад. хуб, як чизи бениҳоят муҳимро ман мехоҳам ба шумо фаҳмонем ки тиб ҳар рӯз тараққӣ карда истодааст. намешавад ки чизое ки пеш буд мо онҳоро ҳатман истифода барем, ҳоло ки дар тиб аллакай фаҳмонда шудааст ки ҳамин кор масалан дуруст нест. масалан як чизи бениҳоят оддиро ман ба шумо мегӯям, чанд сад сол пеш дар ҳамин аврупо ки ҳозир тибаш бениҳоят хуб тараққӣ кардааст, бисёр шахсоне ки ба чура яъне грыжа гирифтор мешуданд, барои нест кардани грыжа ҳам мояро мебуриданд ва ҳам рударо мебуриданд, ҳамун ба моя вақте ки руда мефурояд. дар ҳамин ҳолат бародарони азиз намешавад ки мо ҳамун методикаи пешинаро истифода барем. тиб тараққӣ карда истодааст. агар мо ҳамун методикаи пешинаро гӯем ки агар истифода мебурдем, то ҳозир ягон кас моя надошт. ба ҳамин хотир бародарони азиз илтимос мекунам, чизое ки тиб айни замон мегӯяд ки ҳамин кор дуруст нест, исбот шудааст ки дуруст нест, илтимос ҳамонро гӯш кунед. новобаста аз оне ки шахс чӣ гуна бузург буд, чӣ хел набуд, ҳастанд шахсон албатта ки олимоне буданд давраи пеш, дар замонҳои пеш. албатта як гапҳои гуфтагӣ ҳастанд ки бисёриҳо барои мо онҳо гӯем ки як олимони бузурганд, вале як гапҳои гуфтагӣ ҳастанд ки айни замон муайян шуданд ки ин гапҳо хато ҳастанд, махсусан дар соҳаи тиб агар гӯем. хуб, мегзарем ба саволи дигар. бисёриҳо дар комментария менависанд ки барои чӣ дар Хитой аз беморӣ сиҳат шуданд ва дигар беморӣ паҳн нашуда истодааст, оё доруяшонро ёфтанд. хуб, бародарони азиз, як чизи бениҳоят муҳимро шумо бояд донед ки бисёртар давлатҳое ки маҳкам ҳастанд ва гӯем ки демократӣ нестанд, дар он ҷо ин бемориро, ҳамин гуна бемориҳои вирусиро нобуд кардан осонтар аст. вақте ки гӯем ки сарвари ҳамун давлат гӯяд ки шумо аз хона набароед, бисёриҳо он касро гӯш мекунанд ва намебароянд аз хона. дар Хитой низ ҳамин гуна шуд. вақте ки сарвари ҳамун давлат гуфт ки набароед аз хона, набаромаданд. ва дар ин ҳолат ягон дору дар кор нест. чӣ хеле гуфтам 80% одамон сабук мегузаронанд ва чӣ хел сиҳат мешаванд. вақте ҳамин вирус ба организм дохил мешавад, организми мо зидди ҳамин вирус иммунитет ҳосил мекунад. вале барои ҳосил шудани иммунитет вақт меравад. иммунитет чист? иммунитет он чизе аст ки ҳамин вирусро намегузорад ки зиёд паҳн шавад ва ҳатто онро метавонад нобуд кунад дар организми мо. барои ин вақт лозим аст. 5 рӯз, 7 рӯз, дар баъзе одамо 10 рӯз. хуб, ягон дору намехӯрданд. ҳамин иммунитет худ организм худаш мубориза мебарад. организм худаш, бадани одам худаш мубориза мебарад. хуб, ман аллакай чандин бошидаи мавзӯъ гап мезанам. иммунитет гуфта мавзӯъ дорам. агар кадоме надонад иммунитет чист, ман ссилкаи ҳамон авворро мегузорам, ҳатман дароед тамошо кунед. хуб, ҳамин гуна мешавад ки ҳамин вирусро гӯем ки аз байни халқ нобуд кунем. вақте шахсон худро изолятсия мекунанд, маҳкам мекунанд, карантин мекунанд ва ба берун намероянд ва вирус имконият намеёбад ки аз одам ба одам гузарад ва паҳн шавад. ин бениҳоят муҳим аст. Хитой бо ҳамин роҳ тавонист ки ҳамин вирусро нобуд созад. ман намедонам ин савол бениҳоят зиёд омодагӣ аст. мегӯяд ки доктор, ин вируси нав нест, дар китоби синфи 8 анатомия омодагӣ аст ин вирус. хуб, дӯстони азиз, ман чандин бор шуд мегӯям, коронавирус ин як оила аст, оила. ва дар ин оила чанд гурӯҳи дигар боз дохил мешаванд. ина гӯем ки штам мегӯям, штами вирус. масалан, чанд сол пеш 2002 ҳамин коронавирус аллакай як бор Хитойро гӯем ки бемор кардагӣ буд ва номи он беморӣ SARS буд. ва ҳамин беморӣ ки ҳозир айни замон паҳн шуда истодааст, SARS-CoV-2 ном дорад. ин дигар штами вирус, ҳамон вирус аз ҳамон оила ковид, яъне аз оилаи коронавирус, вале штамаш дигар аст. хуб, ҳамин чиза илтимос фарқ кунед, ин бениҳоят муҳим аст. саволи дигар. доктор, як савол, барои чӣ ягон одами аз коронавирус сиҳатшудагӣ дар интернет интервю намедиҳад? дӯстони азиз, аллакай дар ман чандин гӯем ки расонаҳои хабарӣ чандин интервюҳоро дидам. дар гӯем ки ҳам озодӣ аст, ҳам дар BBC, ҳам CNN, ҳам голос Америки ва инчунин дар настоящее время чандин шахсон аллакай баромад карданд ва гуфтанд ки ҳамин бемориро доштанд ва аз ҳамин беморӣ сиҳат ёфтанд. хуб, дӯстони азиз, як чизи бениҳоят муҳимро донед ки бисёр шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, онро паноҳ мекунанд.
яъне ки пас аз оне ки ҳатто сиҳат мешаванд онро паноҳ мекунанд ва намегӯянд ки ба ҳамин бемор гирифтор шуданд, чунки мардум мутаассифона ҳамон шахсро нодуруст мефаҳмад аз сабабе ки маълумоти тиббӣ надоранд ва намедонанд ки шахсе ки аллакай бемориро гузаронад наметавонад ки бемор шавад ё ин ки бемориро гузаронад, ҳамон шахсро бениҳоят гӯем бо ӯ ҳатто рафтор намекунанд. чӣ хеле ки мо дидем дар узбекистон аллакай ҳамин кор шуд. Агар худо накарда ягон тоҷик ҳамин дар тоҷикистон ҳамин беморӣ гирифтор шавад, ҳамон шахс ба ягон кас намегӯяд ки ман ҳамин бемор шудам. Агар гӯяд, бовар кунед ҳамон ҳамсояҳо дигар 100 сол на ба хонаи ӯ мераванд, на ба хонаи хештавори ӯ мераванд. ин аз он дарак медиҳад ки мардуми мо аз сабабе ки мутаассифона саводи тиббӣ надорад, маълумот маърифати тиббӣ гӯем надорад, ба ҳамин хотир инро дуруст намефаҳмад. барои ҳамин оное ки бемор мешаванд бисёриҳо онро паноҳ мекунанд ва намегӯянд. дар Россия ҳам гӯем ки ҳамин хел аст. хуб бисёр ҳамин савол омодагӣ аст. ман намедонам аллакай чандин бошад мефаҳмонам, ҳатто бо духтуре ки ман гап зада будам дар он ҷо онам фаҳмон, вале боз ҳамин гуна савол омодагӣ аст. мепурсад ки агар шахс гирифтор ба ин беморӣ шавад, ӯ боз бемор мешавад ё ин ки не. аз рӯи маълумотҳои охирин шахс набояд бемор шавад, вале дар баъзе гӯем ки расонаҳо омада шудааст ки дар Корея шахсоне ки як бор гирифтор шуданд баъдан боз гирифтор шуданд, вале созмони тандурустии ҷаҳонӣ ҳозир дар ҳамин ақида аст ки шахсе ки як бор бемор шавад наметавонад ки бемор шавад. Вале як чизи муҳимро бояд донед ки ин вируси нав аст. нав 3-4 моҳ шуд баромаданаша. мо наметавонем гӯем ки соли дигар ҳамон шахсон бемор мешаванд ё ин ки не шахсоне ки аллакай бемор шудагӣ ҳастанд. хуб дӯстони азиз, мегзарем ба саволи дигар. бениҳоят ҳамин гуна савол омодагӣ аст ки мепурсад, мехоҳам фаҳмам ки кадом растанӣ зидди коронавирус фоида мекунад. бародарони азиз, дӯстони азиз, бовар кунед, ман вақте мебинам ки дар Тоҷикистон шахсон ба гӯем ки бозорҳо рафта бениҳоят зиёд аз чеснок харидорӣ мекунанд ва ҳатто нархи чеснок 3 маротиба нархаш баланд шудааст. инҳоро дида ман бениҳоят ғамгин мешавам, ба хотире ки мутаассифона ин аз ин дарак медиҳад ки маълумоти тиббӣ, яъне ки маърифати тиббӣ дар байни мардуми мо бениҳоят паст аст. шумо бояд як чизи бениҳоят муҳимро донед ки ягон растание нест ки масалан гири ҳамонро хӯри ва зидди ҳамин вирус, яъне ки мубориза барад. ин хел растанӣ нест ва ҳамин гуна растанӣ ҳам нест ки ҳамин доруро, яъне ҳамин растаниро хӯри иммунитети ту яъне ки баланд шавад. Не, иммунитет дар ҳолати баланд мешавад ки мо хӯрокҳои гуногун, растаниҳои гуногун, меваҳои гуногун хӯрем, ҳар гуна. аз оне ки шумо 150 сум, 140 сум дода чеснок мехаред, ман намедонам чанд нархаш чанд аст, гӯем ки 100 сомон дода 1 кило гӯем ки чеснок мехаред, як дона чеснок харед, як дона дар ҳамин гӯем ки 90 сомонаш мемонад, чанд қаш мемонад. аз ин беҳтар гӯшт харед ва гӯшт истеъмол кунед ки он метавонад дар ҳақиқат гӯем ки аз нахӯрдани гӯшт тӯли чанд вақт иммунитет метавонад ки албатта паст шавад. баъд ин гапи ман бениҳоят зиёд метарсам ки боз нархи гӯшт баланд нашавад. бовар кунед, дигар ягон чиро гуфта намешавад. агар ягон чиро гӯӣ нархи ҳамон дар осмон хезад, ин бениҳоят кори хуб нест. ба ҳамин хотир илтимос мекунам дар ҳама кор аз ақл истифода баред. ақл, худованд ҳар яки шуморо ақл додагӣ аст. намешавад ки дар ягон ҷо гуфтанд ки ҳамин чиз зидди коронавирус фоида мекунад, шумо давида ҳамонро аз бозор харед. ҳамин гӯем ки шумо вақте бисёри баъд дар бозорҳо рафта ҳамин чесноку орду дигар чизҳоро вақте ки мехаред, ҳамин ба он мерасонад ки нархи ҳамон чиз бениҳоят баланд мешавад. худ ба худ зарар мерасонед, ҳам ба худи худатон, ҳам ба ҳамсоягон, ва ҳам ҳамон шахсоне ки дар ҳамон гӯем ки шаҳр зиндагӣ мекунанд. хуб як бародари дигар шикоят кардааст ки дар хона 11 нафар ё 12 нафар зиндагӣ мекунанд, вале ҳамон 11 нафаре ки дар хона ҳастанд, ғайри ӯ аз саҳар то бегоҳ корашон ба чеснокхӯрӣ аст. яъне ки ҳозир айни замон бекор ҳастанд, дар хона ҳастанд, фақат корашон чеснокхӯрӣ аст. бародарони азиз, дар он хона дигар зиндагӣ карда намешавад. мегӯяд хона чунон бу мекунад ки он хона на даромада мешавад, на зиндагӣ карда мешавад. бародарони азиз, чеснок, шумо манда бовар кунед, ҳамин чеснок наметавонад ки худаш иммунитети шуморо баланд кунад. дар он пуле ки шумо чеснок ба харидани чеснок, яъне сирпиё сарф мекунед, бовар кунед як чеснок харед барои як моҳ ва дигар меваҷоту сабзавотҳои гуногун харед. ҳамаи ҳаминҳоро агар шумо истеъмол кунед, иммунитетатон баланд мешавад. вале агар шумо фақат чеснок хӯред, дигар меваҷот нахӯред, бовар кунед, иммунитетатон паст мешавад ва якум шуморо меқабад. ба ҳамон хотир, бародарони азиз, вазифаи ман ба шумо фаҳмондан аст. боқӣ ҳама чи дар дасти худатон аст. агар гапро гирифтед, беҳтарин нагирифтед. дӯстони азиз, шумо фикр мекунед ки дар амрико, дар давлатҳои гӯем ки аврупо, дар Хитой, дар Эрон чеснок нест?
бовар кунед чесноке ки дар он давлатҳо аст аз тоҷикистон дида зиёд аст. Испанде ки шумо истифода мебаред нархаша 15 сомон кардаги ҳастанд, ҳаминам дар Италия, Испания, гӯем ки дар Эрон, дар Афғонистон, дар Хитой аз ҳама зиёд дар ҳамин давлатҳо мерӯяд. Аз тоҷикистон дида дар ҳамин давлатҳо зиёд мерӯяд. Лекин мурдан аз ин вирус шумо худатон бинед дар кадом давлатҳо зиёданд. хуб саволи дигар бениҳоят зиёд омодаги аст ба ман ки барои чӣ дар Тоҷикистон ҳамаин вирус нест. Ман ба ин савол чунин ҷавоб медиҳам ки Тоҷикистон чӣ хеле ки медонед давлати туристӣ нест ва дар як сол агар ба Тоҷикистон 1.5 миллион турист биёяд, ҳамин 1 миллиони ҳамин фақат аз Узбекистон меояд. Ва гӯем ки бисёри онҳо аз дигар ҳамсоя давлатҳо меоянд. ва вақте ки ба дар ҳамсояи давлатҳои мо набуд, аллакай Тоҷикистон кӯшиш кард ки сарҳадҳои худро маҳкам кунад ва гӯем ки аз 20 март буд ё 19 март буд, сари вақт тавонист ки Тоҷикистон сарҳади худро маҳкам кунад. Ин бениҳоят муҳим аст. ва агар дигар давлатҳо ҳам ҳамин хел мекарданд, сари вақт сарҳадҳои худро маҳкам мекарданд, шояд ки ҳамин беморӣ ҳамин қадар паҳн намешуд. шумо агар аҳамият дода бошед, ҳамин вирус дар ҳамон давлатҳои бисёртар паҳн шудаги ҳастанд ки дар он ҷо туристҳо бениҳоят зиёд мераванд. Масалан Италияро гирен. Италия, ман намедонам, Испания, Франсия, Америка, дар он ҷо давлатҳо бениҳоят зиёд турист меравад. Ба ҳамин хотир дар ин давлатҳо бениҳоят зуд паҳн шуд ҳамин беморӣ. саволи бениҳоят муҳим, бародарони азиз, бениҳоят зиёд ҳамин гуна савол меояд ки бародар, барои пешгирӣ аз коронавирус кадом антибиотикро хӯрем бародарҷон? ҳамин касе ки саволро додед ва дӯстони азиз, илтимос ягон намуд антибиотик нахӯред. Антибиотик барои бактерияҳост ва ин вирус аст. барои вирус антибиотик лозим нест. Антибиотик шуморо ҳатто метавонад ки иммунитети шуморо заиф кунад ва вирус шуморо якум бемор кунад. ва антибиотикро танҳо дар ҳолате истифода мекунанд ки агар дар беморхона ё ки ҳатто дар хона ҳам гирем, агар ягон бактерияи дигар қуш шавад. Масалан дар беморхона баъди оне ки ба беморон интубатсионная трубка мемонанд ва ИВЛ мемонанд, яъне аппарати сунъии ҳаводиҳӣ, дар 3-4 рӯз дар бисёр ҳолатҳо инфексия, яъне бактерия ба он бемор гӯем ки ҳуҷум мекунад ва онро назокомиальная инфексия мегӯянд, внутрибольничная инфексия мегӯянд. дар ин ҳолатҳо албатта антибиотик менависанд ва ин аз рӯи гӯем ки вирус нест, ин аз рӯи бактерия аст, аз рӯи гӯем ки бемор бисёртар дар ҳолате буд ки ба ӯ гӯем ки вай мондаги буданд, трубка мондаги буданд ва дар аппарати ИВЛ буд, аппарати сунъии ҳаводиҳӣ. дар ин ҳолат бародарон антибиотик менависанд. хуб саволи дигаре ки бениҳоят зиёд омодаги аст, бисёр бародарон мепурсанд ки ҳамин вақте шахс бемор мешавад ба ҳамин бемории COVID-19 ва мефафтад, ӯро месӯзонанд. бародарони азиз, ман намедонам дар давлатҳои гӯем ки цивилизованӣ, давлатҳои нағз, гӯем ки хуб, мисли ман намедонам давлатҳои Аврупо ё Амрико, беморро намесӯзонанд. яъне ки оно шахсоне ки мефафтанд аз COVID-19 намесӯзонанд, бародарони азиз, онҳоро гур мекунанд. вале аз сабабе ки бениҳоят зиёд фафт аст, бисёрион мурда истоданд, бисёри онҳоро дар як ҷои муайян бурда гур мекунанд, пешакӣ гӯем ки қабрро тайёр мекунанд ва ҳамаи онҳоро бурда дар ҳамон ҷоҳо гӯем ки ба хок месупоранд. бародарони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. аз шумо хоҳиш мекунам ки агар ягон саволҳо бошад, илтимос дар инстаграми ман нависед оиди ягон бемориҳои дигар, ва агар ягон савол оиди гӯем ки COVID-19 коронавирус бошад, метавонед дар комментария нависед. Инчунин чӣ ки гуфтам, ман як навор оиди простатит тайёр карда истодам ва саволҳо бошанд, марҳамат дар ҳамин комментария нависед ва ман ҳатман ба онҳо низ ҷавоб мегардонам. ва як чизи бениҳоят муҳим ки бародароне ки мепурсанд илтимос номери мо, ман чӣ хеле ки аллакай фаҳмондам, ман дар Русия нестам, дар Тоҷикистон нестам ки номери монам. ба ман шумо занг мезанед, ҳамаи пули телефони шумо меравад. ман на имо, на WhatsApp ягон чиз истифода намекунам. ман Instagram мондам ба хотири ҳамин шумо дароед дар он ҷо саволотонро тиед. ман танҳо шабона пас аз кор вақт ёфта ба саволи шумо ҳатман ҷавоб медиҳам. шояд ки дертар ҷавоб диҳам, аз сабаби ки саволҳо бениҳоят зиёд меоянд, 500-700 савол меояд, вале ба ҳар ҳол ман ҳатман ба ин саволи шумо, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. хуб, боқӣ худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад, ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.